дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи тоҷикистон таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд 2023 ки дар шаҳри Мински Беларус шурӯъ гардид, дар гурӯҳи Б бозиҳоро оғоз кард. Наврасони тоҷикистон дар бозии аввали худ бо ҳамсоланшон аз Россия вориди рақобат шуданд. Тамошо мекунем. ба ин наврасон дар ҷоми рушд ки дар Беларус сурат мегирад ва дар шаҳри Минск баргузор мегардад, имсол ҳам 8 даста омаданд. инҳо дар гурӯҳи А Қазоқистон, Россия, Беларус ва Ӯзбекистон, дар гурӯҳи Б ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам инҷо қарор дорад. Кишвари Россия бо футболбозони 17 солааш, Эрон ҳамчунин 17 сола ва Беларус 16 сола бо Тоҷикистон ки инҷо мо 17 солаҳо омадем. Чун бозиҳое ки мо дида будем, инҷо ҳам сармураббии дастаи мо Раҳматулло Фузайлов ҳайати асосии дастаро аз инҳо иборат донист. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Россияро мебинем ин лаҳзаҳо. дар дарвоза Сунатулло Исмоилов, Диловари Ҷамшедзода рақами 4, Баракатулло Неъматуллозода 5, Шерафган Саидов 6, Масур Ғафуров 7, 8 Ҷовидон Хушвақтов 10, капитани команда Абубакр Сулаймонов, Раббони Камолов 13, 14 Ҳоҷи Абдуманон, рақами 15 Фарҳод Амирӣ ва 20 Шаҳбоз Наимов буданд ки инҷо дар ин лаҳзае ки мо дидем футболбозони дастаи мунтахаби Россия имкон ёфтанд ки голи худро ба самар расонанд. Ин Виктор Акишор аст ки ин гуна як зарбаеро зад ки дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон лол монда. ҳатто имконият буд ки ба сӯи ин ту парвоз кунад, вале бубинед ин зарбаи бо сарзадааш ҳисобро боз кард ва русҳо ба сафи пеш баромаданд. ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам хеле зиёд буд. ҳоло Масур Ғафуров яке аз бозигароне ки ниҳоят фаъол буд, метавонист ҳисобро баробар кунад. ҳоло Масурро мебинем, гузаришаш зебо буд, ду нафар муовизатгаронро тавре фиреб дод, ҳатто муовизатгари сеюм ҳам инҷо омад, аммо коре карда натавонист. Хуб ба ҳар нав зарбаи футболбозони мо буд. Дар ин бозӣ футболбозони мо бисёр имкониятҳои зебои голзаниро доштанд ва тавонистем ҳисобро баробар кунем. Ин Раббони Камолов аст ки бо як зарбаи ниҳоят олияш ҳисобро 1-1 кард. Ин ҳанӯз қисми дуюми бозӣ буд, аммо аз чӣ бошад Раҳматулло Фузайлов дар ҳайат тағйироти зиёде ворид кард. Шояд ин барои нигоҳ доштани ҳамин натиҷа буд ва ҳоло боз бубинед ин ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. Ин зарбаҳои ниҳоят хуби Абубакр Сулаймонов аст ки яке аз бозигарони беҳтарин ва калидии дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи мо ҳаст. бозии дуввуми мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Беларус хеле зебо шурӯъ гардид. футболбозони мамлакат зуд ба дарвозаи мизбонон 2 гол зада ба сафи пеш баромаданд, аммо ин бартариро нигоҳ дошта натавонистанд. мубориза хеле пуршиддат буд. мунтахаби наврасони Беларус дар бозии аввалаш аз Ҷумҳурии Исломии Эрон бо ҳисоби 4-0 мағлуб шуд ва ба як маъно барои футболбозони мо хеле осон менамуд ки бар ин дастае ки аз Эрон бо ҳисоби 4-0 мағлуб шудааст пирӯзӣ ба даст оваранд. аммо он ҳисоби 1-1 ки мо доштем бо русҳо, ин ба дили мо бисёр ҳам як маъвои хуб мегирифт ва мо тавонистем ҳамин гуна ба пеш равем ва ҳисобро ҳам боз кунем. инҷо бисёр футболбозони мо олӣ бозӣ мекунанд ва ҳоло бубинед ин голи задашударо ки чӣ гуна сурат гирифт. ин бозигари мо Ҳоҷи Абдуманон аст ки ҳисобро боз кард, аммо корнома аз ҷониби аслан Масур Ғафуров буд. Масурро бубинед, ин гузаришро дарвозабонро фирифт, 2 нафарро боз як бори дигар тавонист зарба ҳам занад ва ин туп ворид тур гардид. як бори дигар тамошо мекунем. ин дар ҳоле ки ҳоло мо дидем ки инҷо ҳамчунин Ҳоҷи ба пеш давид, аммо ин кӯмаки аз ҳама хуби Масур Ғафуров буд ки ин тӯбро ворид тури дарвоза кард. як зарбаи кунҷии дигар, боз як ҳолати зебо барои футболбозони мо ва инҷо ҳисоб 2-0 мешавад ва тавре мебинем инҷо Диловари Ҷамшедзода аз ҳама баланд ҷаҳид ва ин тӯбро вориди тури дарвоза кард.
дарвозабон дар ҳайрат буд. Партофти хуб аз ҷониби Абубакр Сулаймонов ва футболбозони мо ором шуданд. 2-0 дақиқаи 26 буд ва мо акнун ба хатогиҳо ва иштибоҳҳо инҷо роҳ додем. Инҷо як ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Беларус ва ҳисоб аз ҷониби Струк Прохор дигар карда мешавад. ҳисоб тағйир ёфт, аммо ин барои мо он қадар ҳам гӯем душвор набуд. 2-1 ва мо метавонистем боз ҳимояи хуб кунем ё ки ҳуҷумҳои пайдарпай кунем, вале ин тавр нашуд. Боз як гузариш аз ҷониби Денис Овсянников ва ҳисоб 2-2 шуд. Бубинед, дар қисми аввал аллакай ҳар ду дастаҳо тавонистанд ба дарвозаи якдигар дуголӣ зананд. инҷо бояд ташаббусро футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба даст мегирифтанд, аммо иштибоҳҳо дар хати мудофиаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам аз канори рост ва ҳам аз чап баръало шуд. Бубинед, ҳоло аз чигна аз зери пои Шерафган Саидов ин тӯб зада шуд. ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Беларус метавонист бо гол анҷом ёбад. ин дақиқаи охир аст ва хушбахтона инҷо бисёр корномаи хуби худро диловари Ҷамшедзода иҷро кард ва тӯбро аз майдон берун кард. Раҳматулло Фузарев дар ин бора чӣ гуфт? Ҳоло мо ба он таваҷҷӯҳ мекунем. Прежде всего хочу однозначно похвалить сборную Беларуси. Ребята молодцы. Даже в первой игре, невзирая на крупный счет, они играли до конца. Я думаю, хорошее, огромное будущее ждет ребят. Им нужно продолжать в таком же русле работать. Насчет своей команды немножко просил, где-то была такая самоуверенность, что недооценка и опять присущая вот эта нестабильность. Но опять же, этот турнир показательный. Он показывает как раз у нас через день игры, кто на что способен, и выдает игру, насколько он стабилен, насколько он уверен в себе. Опять же, недооценка, ведя в счете 2-0, такие грубейшие ошибки в обороне, они приводят вот к таким нелепым, опять же, ошибкам и голам, и отсюда такой результат, и потом начинаем не играть, а мучиться. дастаи мунтахаби ҷаҳонии Тоҷикистон омодагиро ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ки моҳи март дар Ӯзбекистон оғоз меёбад идома медиҳад. аз ҳафтаи гузашта то ба имрӯз футболбозони Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 солаи Озарбойҷон дидори дӯстона анҷом доданд. ин наворҳо ҳам дар дасти мо ҳаст ва ин вохӯрии чоруми дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар Туркия мебошад. дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон оҳиста оҳиста давраи омодагии худро дар кишвари Туркия ба анҷом мерасонад ва гумон ҳаст ки Олег Губарев дар сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон аллакай барои худ хулоса баровард ки дар куҷо чӣ гуна футболбозони мо бозӣ кунанд. дар ин вохӯрие ки бо дастаи мунтахаби Озарбойҷон буд, бисолаҳои Озарбойҷон, мо футболбозони мо тавонистанд бозии ниҳоят хуб нишон диҳанд ва ба Салам Ашурмамадов муяссар шуд ки дар ин вохӯрии ҳисобро кушояд. ин ҳамон лаҳзаҳои бозӣ ҳастанд ки ба дасти мо расид ва мо инҷо пешкаши шумо мегардонем. аслан футболбозони мо бо Ироқ дар инҷо 0-0 бозӣ карданд, бо ЛКС-и Полша бо ҳисоби 1-1 ва аз Бухорои Ӯзбекистон бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуданд. то он лаҳзае ки ҳоло меояд ва инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон сурат мегирад, футболбозони мо бо пироҳанҳои сафед дар ин ҳолат баромад карда истоданд. аз як тараф бубинем агар хати муҳофизати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам инҷо хеле хуб ҳам ҳаст ва дар ҳамин мавриде ки мо ҳоло инҷо ба шумо нишон медиҳем, ин голи аввалини дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. бубинед инҷо ҳуҷуми дурударози футболбозони мо ва дар ҳамин мавриде ки мо мебинем голи аввалин зада шуд. инҷо зарбаи ниҳоят сахт аз ҷониби Салам Ашурамадов ва мо ба сафи пеш баромадем. дар бозии бачаҳо якдигар фаҳми баръало эҳсос мешавад. инҷо ҳарчанд баъди бархӯрдаш тӯб самти парвозашро дигар кард ва ҳоло Алиҷони Айнӣ ҳам дар ин вохӯрӣ
як тӯбро ба самар расонид ки ин аз ҳамин ҳуҷум шурӯъ шуд ва аз ҳамин ҷо бо гузариши хеле зебо аз ҳамаи муҳофизатгарони озарбойҷон тӯбро ворид тӯри дарвоза кард ва мо бо аввалин ғалабаи худ муваффақ шудем, аммо як тӯбро аз дарвоза мо гирифтем ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 хотима ёфт.